ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи як дар ноҳияи Шоҳмансур аризаи марди 36-солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст ки 1 феврали соли 2023 тахминан соати 22:20 ҳангоми дар изгоҳи назди бинои ватани пойтахт қарор доштанаш бо роҳи ошкоро ва зӯроварӣ марди 36-солаи сокини амин ноҳия як адад ангуштарини тиллоӣ ва як адад телефони мобилияшро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Зарари расонидашуда 5900 сомониро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Исор бо ариза марди 41-солаи сокини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст ки 12 марти соли 2023 ҳангоми дар боғи фарҳанги фароғатии шаҳри Исор қарор доштанаш шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз ҷайбаш як адад телефони мобилии тамғаи Redmi 6 ва 650 сомонияшро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 5600 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ноболиғи 15-солаи сокини амин шаҳр бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. инчунин дар натиҷаи баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 28-солаи сокини шаҳри Душанбе бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. номборда моҳи октябри соли 2022 бо роҳи пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии зани 34-солаи сокини пойтахт шуда аз он ҷо 4800 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. ҳамзамон номборда моҳи декабри соли 2022 бо роҳи пинҳонӣ вориди утоқи кории марди 32-солаи сокини шаҳри Душанбе ки дар кӯчаи Шерозӣ воқеъ мебошад аз дохили ҷевони оҳанин дар 4 марҳала 3500 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. аз рӯи ҳодисаҳои мазкур тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи 2 дар ноҳияи Шоҳмансур аризаи зани 60-солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст ки моҳи октябри соли 2022 зани 45-солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ $500 амрикоӣ гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад.